Ассалому алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Раҳмат барои дастгириятон бародаро. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Худованди меҳрабон ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. Ва мо бародаро дар навори имрӯза 13 мошини фурӯширо омода кардаем ва пешкаши шумо мегардонем ва шумо ҳам наворро то охира тамошо мекунем ва лайкҳои худатонро ба мисли ҳамешагӣ бимонен. Саломат ва зинда бошед. ва мошини якум бошад Toyota Avensis, соли 2012, кузов седанай, объеми мотор 1.8 ва гази бензинай, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва дар ҳамҷа соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон ҷои задагӣ надорад ва савдо дар назди мошин мешавад ва нархаш 100 000 сомон бо муомила дорад. ва номрои соҳибаш 94 40 00 25. занг мезанем бародаро, бо барои шумо пурратар маълумот метавад ва иноми канали Автолайф салом расонем. ва мошини дуюм бошад Mercedes E-Class, соли 2005, кузов седан, объеми мотор 3.2 ва гази бензинай, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва дар ҳамҷа соҳиби мошин камтар маълумот додагӣ аст ва гуфтааст ки мошинам дар ҳолати напа нав қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мотор хатабои коробка 100%, 4 баллони пачка, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. авангарди тозаи панорама, кожни салон, мултирул, обогрев сидений. хулоса чӣ навороте ки мошинам дорад, ягон расход надорад. гази евро 4, мошина фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ. ва ира гуфтаи бародаро соҳиби мошин ва нархи мошиниша 70 000 мега, бо арзонам мешавад. ва номрои соҳибаш 98 28 19 59. ва мошини сеюм бошад Hyundai Sonata, соли 2012, кузов седан, объеми мотор 2.4 ва 110 000 пробег дорад. бензини холияй, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва дар ҳамҷа соҳиби мошин оиди мошинаш маълумот додагӣ аст ва гуфтааст ки мошинам америкай ва дар ҳолати хуб қарор дорад. алиш намешавад. гуфтааст ки фақат сумдаркураи нархи мошин 87 000 сомон бо арзонам мешавад. ва номрои соҳибаш 552 55 56 57. занг мезанем бародаро, бо барои шуморо пурратар маълумот метавад. ва мошини чорум бошад BMW X6, соли 2010, кузов внедрожник ва объеми мотор 3.5 ва мотор дизелай, растаможка шидагӣ, коробкаш вариаторай. ва гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, поёни комплектатсия кардагӣ, масъалаи хатдовои мотор ҳамаш 100%, обогрев сидений, кожни салон, лифсидений, рул, мултирул. хулоса чӣ навороте дорад бародаро кор мекунад ва нархи ин мошин 180 000 сомон бо арзонам мешавад. ва номрои соҳибаш 928 90 69 99. занг мезанем, бо барои шумо пурратар маълумот метавад бо арзонами мешавад. ва мошини панҷум бошад Opel Astra G, соли 98, кузов универсал ва объеми мотор 1.6 ва гази бензинай, растаможка шидагӣ, коробкаш механикай. ва соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад ва нархи мошин 44 000 сомон бо арзонам мешавад. ва ҳамҷа бо соҳиби мошин гуфтааст ки хайдор яъне боша, ҳуҷҷатоша сраза яксола кардан метиҳимаш. ва номрои соҳибаш 001 44 62
62. Mamușin șașăm boșa Opel Vectra, Soloș 95 mai, Kuzov sedan, объемный мотор як 6 ва газ бензинай, растаможка шидаги, коробкаш механикай. ва гуфтааст ки мошини дар ҳолати хуб қарор дорад, мотори як 6 простой ва нархи мошини 32000 сомонӣ бо арзонан мешавад. ва номери соҳиби 901 90 90 17. Машини ҳафтум бошад Toyota Corolla, солаш 2016, кузов седан, объеми мотор як гаштай ва бензини холияй, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай. Расои мошин гуфтааст ки мошинам состояни вагони ва нархаш 130000 сомон бо арзонан мешавад. ва номери соҳибаш 113 01 01 01. Машини ҳаштум бошам Mazda 6, солаш 2008, кузов седан, объеми мотор 2 ва газ бензинай, растаможка шидагӣ, коробкаш механикай. Расои мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва нархаш 59000 сомон бо муомила дорад. ва номери соҳибаш 38 88 89 18. занг мезанед маълумотро касоида ки маҳкум мешавад бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. ва мошини ноҳум бошад Kia бародару Kia Sportage, солаш 2011, кузов кроссовер ва объеми мотораш 2 ва бензини холияй, растаможка шидагияй, коробкаш автоматай. ва гуфтааст ки Дубай 4WD машин ягон ҷои задагӣ надорад. яхристои мошин гуфтааст ки касое ки агар хайдори аниқ ҳастанд занг мезананд ва бар ҳамин номерҳо ватсапхане ҳастай бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. ва нархи мошини 125000 сомон ва гуфтааст ки муомила дора бо. ва номери соҳибаш 919 07 66 66. ҳамсӯҳбат мешем бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. ва мошини даҳум бошад Porsche, солаш 2009, объеми мотор 4.8 ва бензини холияй, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин расход надорад, тамоми наводотош кор мекунад. ва нархи мошини 140000 сомон бо арзонан мешавад. ва номери соҳибаш 927 00 36 26. ва мошини 11 бошад Lexus GS, солаш 2018, кузов седан, объеми мотор 3 ва 27000 пробег дорад, бензини холияй, растаможка шидагӣ, коробкаш автоматай. ва нархи мошин 384000 сомон бо арзонанӣ мешавад. ва номери соҳибаш 908 88 81 88. ва мошини 12 бошад Opel Astra F, солаш 96 май, кузов седан ва объеми мотор як 6 ва газ бензинай, растаможка шидагӣ, коробкаш механикай. расои мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 8 моҳ таъмировка, 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. ва маълумоти бештарам метавонад ки мошинхари аниқ бошанд занг бизананд бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳад. ва нархи мошин 38000 сомонӣ. ва номери соҳибаш 919 00 85 88. ва ин буд бародаро 12 мошини фурӯше ки мо дар навори имрӯза пешкаши шумо гардонидем. ва мо бародаро кӯшиш мекунем ки ҳама рӯза наворҳои нав ва пешкаши шумо гардонем.
ва шумо ҳам дастгирро фаромӯш намекунем. Ҳама каса дар видео лайкро мемонем ва ба дӯстонатон навора бародаро поделиться кунед, чунки шумо ҳам дастгирӣ кунед ки каме канали мо активностиш паст шидагиай ва ҳамаи шумо бародаро активни бошен, дастгирӣ мекунем. Ҳама рӯза навораи моро лайкҳои худатонро бигзорем бародаро, чунки ва мо дар мошин бозор мерем, чӣ қадар хай бародаро худтон медонен, соҳибои мошинҳоро зора мекунем, акам арамат биё сёмка кунем, реклама кунем ва шумо ҳам бародаро меҳнати моро қадр кунен. ҳамун лайк бародаро ягон чӣ надора, ҳамун лайкҳоро биҷиқен. ин барои канали мо як пешравӣ мешавад ва боварӣ дорам бародаро ки моро мефаҳмем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. то навораи оянда худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон боша, саломат ва зинда бошем.